салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза лӯбои намуд тракторҳо ҳастанд, тилишкаи фурӯширам ҳаст, дискаи фурӯширам ҳаст, ҳамаи намуд чиза баҳри шумо омода кардагием. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед, дар шумо чизаи маъқуле дар комментар бинависед, иншоалло мо пешкаш шумо мекунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсаби ман дар рӯи экран, иншоалло бигиред равон кунем, мо баҳри харидоро пешкаш мекунем. бародаро бахшиш видеои рӯйкардагии шуморо иншоалло пага ҳамеғотӣ дар канал мебинед. худо нигаҳбон. ту курси имзо дар рӯи экран видеоро то охир тамошо кунед. марҳамат. трактори юмоз соли баромадаш 1989 солай. састаниш дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад гуфтагиай. қарор дорад дар ноҳияи Спитамен. нархшам беҳад арзоне бародаро, 28000 сомониш мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ина трактора бародаро худтон бинед. нашо трактор фаҳмидан мехоҳед ё трактора харидан мехоҳед, пулукшам қатиш фурӯхта мешавад. марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо, занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Т28 қарор дорад дар ноҳияи Носири Хисрав. трактор дар ҳолати хубай мега, састаниш созай, акклуматор, статор, ҳамаи мост, ҳамаш созай мега, ягон камбудӣ надорад. намедонам бародаро, соҳиби ҳамин трактор худаш гуфтагия, мо пеш худмо гап намезанем. бародарои азиз, бахшиш нархша 12000 сомонӣ мега, бо гуфтагия савдо карда мешавад. марҳамат, касони харидори конкретни бошед, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро трактор МТЗ-81 қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. трактори фурӯшӣ, састаниш 100 мега, ҳама ҷош комплека, ягон камбудӣ надорад, 4 балони нав дорад. соли баромадаш 1997 солай. хайна дига бештар маълумотош дар рӯи экран навистагия, пулукшам қатишай мегад. нархаш 77000 сомониш мега, бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. 77000 сомонӣ. марҳамат, касони харидор бошед, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-82 соли баромадаш 1998 солай. 1998 сол. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи 69000 сомоние, бо савдо карда мешавад. нашо трактор ҳамеқа медонем ки трактор састаниш хубай мега. хай касони харидор бошед, нашо трактор бо фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. марҳамат. ина бародаро, трактор ина намедонам чӣ хеле намуд тракторай, гуфтагия ки ҳолаташ дар хубай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ба ин рақамҳо дар тамос шавед мега. ин рақамош дар рӯи экрани шумо 67-66 қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархаш 140000 сомониш мега, ба фирм пулукшам қатиш фурӯхта мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. бародаро, трактор МТЗ-80 састаниш нағза мега, тилишкаш қатиша, илтимос харидори аниқ бошад, занг занад, бо савдо мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. нархи 65000 сомоние, бо савдо карда мешавад. аз тилишкаша суратчам худтон мебинед. касони харидор бошед ё нашо трактори тилишкаш фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина тилишкаш бародаро, састаниш хубай. трактор МТЗ-892 азда-д соли баромадаш бародаро 2021 солай. 850 соат гаштагия, састаниш беҳад навай. трактор қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. трактор хеб навай охе, 850 соат гаштагия, нархша 285000 сомонӣ мега, бо гуфтагия ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед трактори нава, марҳамат, рақамош қатӣ занг занед. трактор Т150 қарор дорад дар ноҳияи Ашт. трактор ҳамин дар ҳолати хубай мега, ҳамаи чизаш дар ҳамин рӯи экранаш навистагия, балонош нав, мотор нав, акклуматори нав, хай бе таъриф бародаро, ина ҳамаи чизаш дар ҳамин рӯи экран худаш навистагия бародаро. ягон ма худам ягон чӣ навистагӣ нестам, ҳам соҳибаш худаш навистагия. нархша 70000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош қатӣ занг занед. марҳамат бародаро. трактор Т28 қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеӣ. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор нав, коробка нав, хулоса трактор мошния мега. мошни бидай. занг занед, бо чақчақ мекунем.
қатиш плуг дорад мега бародаро. Нархша 26000 сомонӣ мега. Бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. Плугшам қатише бародаро. Касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Ина бародаро тилишкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. Срочно фурӯхта мешавад мега бародар. Дар ҳолати хуб қарор дорад. Нархаш 11000 сомониш мега. Хай тилишкара хитон бинед. Бо савдо карда мешавад гуфтагие. 11000 сомонӣ. Касони харидор бошед нашо тилишка фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Ина бародаро трактори фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷиликул Қумсангир. Хай бародаро бахшиш дига маълумотоша ҳеҷ широӣ кардагӣ нест ки состоянияш чӣ хел нест. Ва фикрам хай нави соза ина трактора бародаро бинед. МТЗ 82 ай бародаро хитои ина трактора бинед. Нархша 120000 сомонӣ гуфтаистааст. Бо гуфтагие ки савдо карда мешавад 120000 сомонӣ. Касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Ина бародаро трактор Беларус 100X қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Хай заводша чанд намуд трактора бародаро. Комбайншам ҳаст. Бисёр чӯзоҳанд дар ами заводаш. Дар Душанбе бародаро ин ҳаллубой намуд трактор меёвед. Ай 330000 сомонӣ сар мешавад. Бештар маълумот ҳамаш дар рӯи экран айсага. Намедонам бо қимати арзонш ҳам ҳастак. Хай дига чизо маълумотро гуфтагӣ нестанд. Касони харидор бошед нашо тракторро фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош қати занг занед. Трактор Теб 80 срочно фурӯхта мешавад. Трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. Соҳиби трактор да ин ами номеро ай мега бародаро. Ина номерош дар рӯи экран 7871 қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. Нархша 55000 сомонӣ мега. Бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. Трактора дар ҳолати хуб гуфтагие соҳиби худаш бародаро трактора. Касони харидор бошед ё нашод ами тракторча фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош қати занг занед. Трактор МТЗ 1221 қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. Трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. Ай Россия овардагиай. Соли баромадаш 2002 солай бародаро. Ҳамагӣ гаштагиш 4342 соат гаштагиай бародаро. 4342 соат. Ина бар ин меқа соат гаштагиай. Состояниш хубай. нархша 170000 сомонӣ мега. Бо савдо карда мешад. Касони харидор бошед, марҳамат рақамош қати занг занед. Ина бародаро дискаи фурӯшӣ барои трактор Р13 ҳай намедонам ин размерша чиша қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов. Нархша 1000 сомонӣ мега. Бо гуфтагие ки савдо карда мешад. состояниш навай мега ин дискара. Состояниш навай. Касони харидор бошед он шо диска фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамои соҳибаш қати занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Ина бародаро трактор Тоҷирон 285 соли баромадаш 2014 солай. Трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ба ягон мошинам алиш мешавад, маслиҳат мекунем мега бародаро. Хай намедонам ба чӣ мошин мега намега. ҳамаи маълумот дар рӯи экран нависагиан. қарор дорад дар шаҳри Бухтар Қурғантепа. нархша 80000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. итари трактор бародаро нав дидам, рости гап. Тоҷирон 80000 сомонӣ. касони харидор бошед, нашод трактор фаҳмидан мехоҳед ё алиш кардан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат.